салом дӯстон, айни замон дар ноҳияи рудакӣ қарор дорем. Шаҳраки Сомониён, кӯчаи ҷавонон, аз ин тараф бозори вориси Сомон, дар инҷо бошад мактаб, дар наздаш боғчаи кӯдакона, аз ин тараф масҷид ва ман ҳамин гардиши Сафина. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар 8-ум ошёнаи ман ҳамин бинои 10 ошёнага ҷойгир аст. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. Подъезди бино дӯстони азиз, дар инҷо ҷои лифт мебошад ва худи хонаи фурӯшӣ. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Духонага мебошад бо масоҳати 70 метри квадратӣ. Хонаҳош калон мебошад дӯстони азиз. Тирезаҳояш ҳам раи калонро нигоҳ мекунад, ҳам тарафи дивори хоная. Дар 8-ум ошёнаи бинои новостройка худи бино аз 10 ошёна иборат мебошад. Лифт дорад дӯстони азиз. Биноам қариб ки ба итмом расидагӣ аст. Каме корҳои таъмирӣ мондагӣ, 1% корҳо мондагӣ тамом дӯстони азиз. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ аст дӯстони азиз. Роҳ рав мебошад. ҳоҷатхона бо ҳаммом, ошхона ва 2 ҳуҷраи истихоматӣ. Дар инҷо ҳоҷатхона бо ҳаммом мебошад дӯстони азиз. Чӣ хеле ки мебинед масодаш калон аст. Ба ҳазур метавонед ҳоҷатхона ва ҳаммомро 2 тақсим кунеду ҳоҷатхона ва ҳаммом алоҳида мешавад. ё ин ки метавонед ҳам хидмонед, як санузли калон мешавад. Дар инҷо ошхона дӯстони азиз. Дар инҷо метавонед тирезаи байни ҳуҷра ки монед, чӣ хеле ки мебинед монтажи барқ ҳамаш кардагӣ. Ҳамаи ҳамин цементҳо дӯстони азиз дар ҳамин хона меистад, ҳамчун туҳфа аз тарафи соҳиби хона. Ин якум ҳуҷраи истихоматӣ, чӣ хеле ки мебинед масоҳаташ калон аст, чунки масоҳати худи хонаам калон мебошад, 70 метри квадратӣ. Тирезаҳои хона тарафи роҳро нигоҳ мекунад дӯстони азиз. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир аст, чунки дар назди бино масҷид аст, мактаб аст, боғчаи кӯдакона, мағозаҳо ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. Ин бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. ва аз ин тараф халфои бино ва ин бошад парча. нархи хона бошад 320 000 сомонӣ. Боз сабдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Рақамҳое ки аввалашон +7 мебошад. WhatsApp доранд. Аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. Барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон.